зан будан ин танҳо зебоӣ нест, ин қувваест ки дар ҳар ҳаракат эҳсос мешавад. зан ва варзиш омезиши зебоӣ, қувват ва ғолибият. қаҳрамони имрӯзаи барномаи зан ва варзиш Қаҳорова Манижа. варзиш дар ҳаёти зан нақши муҳим дорад. он на танҳо саломатии ҷисмониро мустаҳкам мекунад, балки рӯҳия ва боварӣ ба худро низ баланд мебардорад. зане ки ба варзиш машғул аст, одатан фаъол ва пурҳаракат мебошад. вақтҳое мешавад ки дар зиндагӣ душворӣ пайдо мешаванд ва одам асабонӣ мешавад. ман асабҳои худамро дар ҳамин толори варзишӣ ором мекунам ва варзиш барои ман нервои иловагӣ мебахшад. Манижа Қаҳорова симои дурахшони зани тоҷик аст, ки бо иродаи қавӣ, меҳнати содиқона ва қалби пур аз меҳру муҳаббат тавонистааст дар чанд самти зиндагӣ ба комёбиҳои назаррас ноил гардад. қариб 1 сол мешавад ки дар толори варзиши Крокус Фитнес ҳамчун мураббии варзиш ва ҳамчун муаллимаи рассомӣ кор мекунам. рости гап ҳамин рассомӣ худаш як сабаб шуд ки ман дар Крокус Фитнес мураббии варзишӣ кор кунам. дар ошёнаи дуюм дар девол ман расм кашидам. ҳамин худаш як сабаб шуд ки ман ҳаминҷа ба даъват кардам барои кор. ӯ на танҳо модари ғамхору меҳрубон, балки мураббии варзиш, омӯзгори санъати тасвирӣ ва соҳибкори муваффақ мебошад. ҳаёти ӯ мисли як достони илҳомбахш аст, ки дар он заҳмат, сабр ва орзуҳои бузург ба ҳам омадаанд. ман дар толори варзиши Крокус Фитнес кори худамро аз варзиш сар кардам. баъд вақте ки пешравии худро дидам, ман хостам ки рассомии худамро дар толори варзишӣ давом диҳам ва иқдом пеш гирифтам ки дарсҳои рассомии худро кушоям. айни ҳол дар толори варзиши Крокус Фитнес дар ошёнаи сеюм ман рассомиро дарс медиҳам ва ногуфта намонад ки ман шогирдои худамро дорам. С Манижей мы знакомы примерно год заочно, но прилетев в Таджикистан, мы познакомились с ней уже вблизи, в Крокус Фитнесе. Вот, девчонка очень классная, хорошая, как тренер выполняет свою работу профессионально, все клиенты довольны. Мы с Манижей не только коллеги, но и за пределом зала мы с ней очень хорошо дружим. Вот, она как человек, как друг, она потрясающая. Манижа душа компании, она очень веселая, просто, не знаю, лучезарная, всегда приходишь улыбка на лице, поэтому с ней хочется, да, как бы вести диалог, общаться, дружить. Вот, просто потрясающий человек. аз аёми кӯдакӣ Манижа ба варзиш дилбастагӣ дошт. ин шавқу рағбат аз муҳити оилавӣ сарчашма мегирифт, зеро падараш низ варзишгар буд. падар барои ӯ на танҳо як шахси наздик, балки устоди аввалин ва намунаи ибрат буд. расти гап сабаби ба варзиш омадани ман ин падарам. аз аввал медидам ки падарам завқ бисёр дорад дар варзиш. инам барои ман ҳамчун як илҳом шуд, ки ман ба варзиш рӯй овардам. инчунин ман аз хурдиам ба варзиш машғул будам. аз синни 13 солагиам ман ба қариб 3 сол дар маҷмӯаи варзишӣ муворибаи омехта ман машқ мекардам ва дар синни 16 солагиам ман ба гимнастика машғул будам ва баъд аз он чанд сол пасаш қариби синфи 11 ман дар цирки давлатӣ ба акробатика машғул шудам. аз вақте ки ман машқро сар кардам, падарам худаш ки варзишгар буд, модари манам вақте ки ман машқро сар кардам зид набуд. бо
гузашти вақт варзиш ба қисми ҷудонашавандаи зиндагии ӯ табдил ёфт. имрӯз Манижа дар толори варзишии Крокус Фитнес ҳамчун мураббӣ фаъолият мекунад. ӯ бо як рӯҳияи баланд ва муносибати гарм бо ҳар як муштарӣ кор карда, онҳоро на танҳо аз ҷиҳати ҷисмонӣ, балки аз ҷиҳати равонӣ низ дастгирӣ мекунад. ҳар рӯз соати 7 ман мехезам. Аввал фарзанди худро ба боғчаи кӯдакон равон мекунам. баъд аз он соати 9 ман ба ҷои кори худам меравам. дар он ҷо ман ба тиҷорати хурд машғулам. ҳар рӯз соати 5 ман ба Крокус Фитнес барои обу тоби бадани худ ва ба машқ додани шогирдони худам меоям. Манижаҷон аз хурдсолӣ машқ карданро бисёр дӯст медошт. аз синфи сеюмӣ ӯ ба толори варзишӣ ки дар назди хона ҷойгир буд, дар он ҷо мерафт бо ҳамроҳии додараш, бародараш, аз вай хурд аст, он ҷо мерафтанд машқ мекарданд. рӯзе буд ки якта ҳамсоямон он вақт холи майда буданд, синфи 3 ё 4 мехонданд. додараша ҳамин бачаи ҳамсоя мезанад. баъд ин апа шуда пуштигирӣ мекунад, меравад бачаи ҳамчунон мезанад ки бегони модараш хонаи мо мебиёяд. барои Манижа мегӯм чӣ гап шуда? Мегӯяд бачамо ҳамчунон задае ки мақсад сару даҳанаш хун шудаю кабуд шудааст. ман ҳайрон шудам, гуфтам Манижаҷон чӣ ба тиги хеле кардӣ? Гуфт додари мара дашном кард, мақсад мана қаҳром кард, ман ин бачаи ҳамсояро задум. ин хеле ҳолатҳо ҳам буданд. Манижаҷон аз хурдсолӣ нағз медид машқкуниро. бовар кунед чанд намуди машқам рафтагиай. ин гимнастикам рафтагиай. даже дар опера балета унҷо ҳам мерафт, мехост нағз медид. фақат падарша илтимос мекард ки шумо тарафҳои падаршон Москва ки рафтед, манда ҳамун балеронои ки мепӯшанд рақс мекунанд, аз ҳамун манда ҳатман биёред мегуфтанд. падаршон иҷро кардан и орзушона. и унҷо ҳам рафт, якчанд вақт унҷо ҳам рақс кард. гимнастика мерафтем тарафи ҳамон опера балета, унҷо ҳам мерафтанд. мо зидди Манижа набудем ки мақсад машқ накунанд духтар-бачае гуфта. чизе кадом машқе ки маъқул буд, мо аз хурдсолӣ ҳама вақт мемондем, мо дастгирӣ мекардем. хуб, мегуфтед ки вақте шумо ба варзиш машғул мешавед, худро чӣ гуна ҳис мекунед? аз вақте ки ман ба варзиш машғул шудам, ман тамоми стресс ва хаста набудани бадани худро рафт мекунам ва ба дигар занҳо ҳам тавсия медиҳам ки то ки ба варзиш машғул шаванд. ҳамзамон Манижа нақши модариро бо тамоми масъулият иҷро мекунад. ӯ кӯшиш менамояд ки барои фарзандаш намунаи ибрат бошад, ҳам дар рафти зиндагӣ, ҳам дар муносибат ба меҳнат ва ҳам дар рушди шахсӣ. Манижа бовар дорад ки тарбияи дуруст аз муҳаббат, диққат ба дастгирии доимӣ оғоз меёбад. аз сабабе ки ман фарзанди худро танҳо калонкар содам, ман маҷбурам, бисёр вақт маҷбурам ки дар чанд соҳа кор кунам. барои ҳамин дар як ҳафта як бор ёки ду бор вақт ҷудо мекунам барои фарзанди худам ки ба ягон ҷо сафар равем, ба ягон ҷо равем бишинем. як рӯзи худамро ақаллан барои фарзанди худам ҷудо кунам. ӯро бо худам ба толори варзишӣ меорам ва ӯро ба дарсҳои шиноварӣ машғул мекунам ва баъд аз он ӯро ба ҳамроҳи худ бо рассомӣ меорам. варзиш ин касби нағзмедидаи ман аст ва агар фарзанди худам ки ягон раҳи дигарро интихоб кунад, ман ҳеҷ вақт зид намешавам. зиндагии ӯ нишон медиҳад ки зан метавонад дар як вақт дар чанд самт фаъол бошад ва ба муваффақият ноил гардад. варзиш, санъат ва соҳибкорӣ дар ҳаёти ӯ бо ҳам пайвастанд ва якдигарро такмил медиҳанд.
ман ки дар толори варзишӣ хеле зиёд одам мебинам ки вазни зиёд доранд, бисёр мушкилӣ доранд, бисёр азоб мекашанд. Ин барои ман сабаб шуд ки бисёр ба саломатиам аҳамият диҳам. Албатта муштариёне ҳастанд ки вазни зиёдатӣ доранд, меоянд аз ман кӯмак мепурсанд. Ман ба ёрӣ медиҳам ки аз вазни зиёдатии худ халос шаванд. Ман ҳаракат мекунам ки аз ин мушкилӣ халос шаванд ва кӯмаки худро дареғ намедорам. мо ҳеҷ вақт фарзандои худмонам мақсад вақте ки чизе ки ино мехоҳанд ману падараш ҳеҷ вақт зид намебироем. Ино чизе хостанд, чизе ки мехостанд, ҷое ки мехостанд дохил шуданд, мо фақат падараш кати дастгирӣ мекардем фарзандоям. Манижа духтари чӣ хегум агар як чиз мақсад ки монд, и ҳамун чиза мекунам ба мақсадаш мераса. аз сабабе ки ман дар толори умумӣ бо мардҳо кор мекунам, агар ба ман мушкилӣ шавад ба ман кӯмак мекунам. Агар шумо хоҳед аз вазни зиёдатии худ халос шавед ва ба бемории диабети, қанд гирифтор нашавед, ҳатман ба варзиш машғул шавед. бо устуворӣ, эътимод ба худ ва қадамҳои пайваста ҳар ҳадаф дастрас мешавад. пешравӣ бо талош ва хоҳиши доимӣ ба даст меояд ва ҳар қадам моро ба ҳадафи беҳтари худ мерасонад. ман ҳеҷ вақт аз касби худам пушаймон нестам. ҳамин касби худам барои худам як сабабе мешавад ки ман ба ҳама вақт ба пеш равам ва кӯшиш мекунам ки аз ин зиёд ба қувваҳои баланд равам. ӯ бо иродаи қавӣ ва меҳнати пайваста собит месозад ки барои расидан ба орзуҳо маҳдудият вуҷуд надорад. вақте ки ту кори худатро нағз мебинӣ, ҳеҷ вақт барои ту ин чиз мушкилӣ нест, мушкилӣ умуман надорад. чунки ман кори худамро нағз мебинам, аз ҳамин сабаб на бо кӯдакон, на бо калонсолон мушкилӣ нест. На танҳо ки ман дар толори варзишии Crocus Fitness ҳамчун мураббии варзиш ва мураббии рассомӣ кор мекунам. Ман орзу дорам ки ҳунарҳои худамро зиёд кунам. барои ҳамин ин барои ман фикр мекунам мушкил душвор нест. ин ягона орзуи ман аст ки ман фақат ба қувваҳои баланд расам ва худамро ҳама вақт пеш барам. В дальнейшем хотелось бы, конечно, чтобы как Манижа у нас стало побольше вот таких вот работников, коллег. Думаю, что с такими работниками у нас будет процветание в зале. манижа на танҳо дар рушди ҷисмонӣ, балки дар тарбияи маънавӣ ва зебоишиносии насли нав саҳми арзанда мегузорад. ҳаёти ӯ намунаест барои ҳар кас ки мехоҳад бо меҳнат, сабр ва боварӣ ба худ ба қуллаҳои баланд расад. баъзанҳое ки ба варзиш машғул нестанд, ман тавсия медиҳам ки ба толори варзиши занона биёянд. агар имкониятшон набошанд, метавонанд дар хона барагардӣ, давидан, машқҳои сабук машғул шаванд, то ки солим, ҷавон ва зебо бимонанд. зан ва варзиш якҷо нишон медиҳанд ки муваффақият бо кӯшиш ва сабр ба даст меояд. ҳар зане ки ин роҳро интихоб мекунад, ба зиндагии беҳтар мерасад. зан ва варзиш, иродаи шикастнопазир.